intro. Yo, Алик, то замоне мо ҷавонони миллат, ҷавонони ворухи зиндаем. Ягон порчаи хоки ворухро ягон кас гирифта наметавонад. На қирғиз, на тикару тикарош увое дар ҷанг шаҳид шиданд. Як ҳаёт дар хотири мо хоҳанд монд. Во қаҳрамонона ҷангиданд зидди душман. Yo, маем зодаи ворух, салом алейкум душман. Ты хости ҷанга қатимо, ты хости мора киштан. Лиш намат то нафас дорум, воруха ҳимоя мекунам барои ки ҳама тоҷикем. Вес Тоҷикистон ай душман. Ворух Тоҷикистон ай 99% тоҷик. Ним зиёд шерои нар, ҳама пацанои ҷигит. Тайёрем ба қатраҳои хуни шаҳид. Қасд гирем бе ягон чиз, чӯбу санга ҳамамон ба даст гирем. Лучше сар ба киштан метам, чем ай ты да ворух. Ман чанг аст да тир паронди, ты типа ты паронди духмане. Ты зиёд кади, номуса бедор кади. Ба ҳами чанд бор ба ҷангат бовар ки безор кади. Мо ягон кас намехоҳем ҷанга даже шнидан. Шамо чанд қад тоқат кунем, ты давом бити киштанта. Уҷа чанд модари тоҷик бефарзанд монда. Зиқши чанд ворухи ҷанги марзда бегуноҳ монда шаҳид шид. Бас тоқатим тоқ шиде да чишми тангат. Бовар ки зайбат мон кади, қатир аз борови ҷангат. Касе секрет мо намега, ӯ ҳаром ватан фурӯш. Ай ранги ман миллион тай дига пацано хуншон да ҷӯшаи дофдаӣ кон. Бо чанд кас худо медона, бари ҳимояи ватани шаҳид мешам. Мета ҷонам мо ҷанг намехоҳем, наметемо ватан мона. Бовар ки қирғизи ту пой ҷанг ба гуфтан осонай. 13 мода ворух дар рӯзи мотам бид. зидди душмано ҷангид, ҷанги уво ба санг бид. тир хурд шаҳид шид, ҷонша надод ба осонӣ. ворух пораи тани ҳар якта тоҷикистони. ворух то ҷон дорем мо, қатитем мо, фарзандотем. сад афсус чандта шермарда гум кадем, ай даст додем. увое шаҳид шидан, мо ҷошона да дил мемонем. хонаводаи увода сабри ҷамил хоҳонем. худо нигаҳбон боша воруху ворух. замина сулҳ ободӣ пешрафта ворухӣ мекна ният. никтоҳо никакоё ворух дале зид кадестанд. гопоҳои рус тоҷика ба тоҷик зид кадестанд. ворух рӯтаво кади ҳамсояи беномусу да надониста ки ӯ саго туф мекнанд да намакдон. ай даст додӣ да ҷанг шерои бананги номуста. саго одам шидан, ирӯз кадестанд даво.